1 сентябр ҳамчун рӯзи ҳаракати иттифоқҳои касаба таҷлил карда мешавад ва ин муносиба дар толори шӯрои иттифоқҳои касабии вилояти Суғд конферонс баргузор гардид. Дар он раисони иттифоқҳои касабии идору ташкилотҳо иштирок намуда оиди таърихи ҳаракати иттифоқҳои касаба ва фаъолияти имрӯзии кормандон суҳбат намуданд. Саҳми ин ниҳод дар ҳимояи ҳуқуқи кормандони ташкилоту идораҳо назаррас буда дар ин самт ҳамаҷониба корбарӣ мекунанд. Саҳми ташкилоти иттифоқи касаба нест дар амалишавии ин ташаббусҳои наҷиб истесно нест. Имрӯзҳо иттифоқи касаба ҳамчун ташкилоти бонуфуз дар таъмини пешрафти иқтисодиву иҷтимоии кишвар, баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ, татбиқи нақшҳои созандагии бунёдкорӣ ва дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон мақоми шоиста доранд. дар маърузаҳои иштирокчиёни конференсия таъкид гардид ки фаъолияти кории шӯрои иттифоқҳои касаба имрӯз дар муқоиса ба 10 соли гузашта хеле пеш рафтааст, зеро кормандони ин ниҳод баҳри ҳимояи ҳуқуқи кормандон саҳми назаррас мегузоранд. Вазифаи асосии иттифоқҳои касаба имрӯз ҳимояи ҳуқуқ ва манфиатҳои ҳаматарафии кормандон маҳсуб мешавад ки ба ин кор нозирони ҳуқуқи меҳнат ҷалб карда шудаанд. нозирони ҳуқуқи меҳнат, нозирони ҳифзи меҳнат аст ки рафта ташкилот ба ташкилот ҳамин масъалаҳои омӯхта истода роҳбаро пешкаш мекунад ки ҳамин масъалаҳое ки дар он ҷо қонунвайрогунӣ мавҷуд мебошад барои пешгирӣ кардан пешниҳодҳо ё ки амрномаҳо дода мешавад. албаски кормандони кумитаи иттифоқи касаба ҳамашон ягон касб доранд ё ки табиб ё ки ҳамшери миёна, бинобар ин мо ҳамонҳоро меомӯзонем. кори конферонс наздик 1 соат идома кард ки паҳлӯҳои гуногуни рӯзи ҳаракати иттифоқҳои касабаро дар бар гирифт. дар ҷанбасти он кормандон ва фаъолони иттифоқҳои касабии ташкилоту идораҳо бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ифтихорномаи шӯрои иттифоқҳои касабии вилояти Суғд қадрдонӣ шуданд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Тиловатии Хабар.